Дигар чашми оби тах дорад, дигар об надорад. Дар об ошиқ, дар об ошиқ, нами оби ошиқ. Об ошиқ, ҳамин ошиқи об шидагӣ, ошиқи чи шидагӣ, дар ҳаминҷа ҳам хеле таъсир ёфтагӣ. Ну, қишлоқ болои дигар об на талхи талха, на ширини ширин. Ана май аҳва мехӯрем. Ҳар рӯз ҳами 4 километр хар қати рафта, бочкаҳои 20 литра қати халқ об аз дарё гирифта мебиёяд. Об меовардан, мошино қати даҳанои дарда медоданд. Вақт хароҷоти пулӣ ҳам намешиди, чи бепул буд. Ман дар ёд надорам, ки вай дар ҳаминҷа, мисол, об кашида чӣ карда бошанд. Мардум ҳамин хел оби борон истифода мебурданд, чаҳи хеле доштанд, об истифода мебурданд. Зимистону баҳор ай борону барф мехӯрем, насиб кунад, тобистон дар мехарем. Чикор мекунем дигар? 150, 200 мошино разные, хеле 3 тон мебарад, хеле 5 тон мебарад, хеле. Деҳаи Об Ошиқ аз давраи Шӯравӣ ки таъсис ёфтагӣ, дар ҳамонҷа мардум зиндагӣ мекарданд. Бисёртар мардуми чорводор буданд, барои ҳамин ба хотири чорво ҳамонҷа зиндагӣ мекарданд. Дар ҳақиқат, об, масъалаи об хеле мушкил аст. Чандин солҳо да обам набуд. Мо дар заминаи лалмимон зираатҳои картошка, ина пиёз дидия, пиёз, зағир, гандум, ҷав, нахуд, аз он ҷумла картошка. Ин ҳосилҳоро як маротиба, замини мо лалмия, мо як маротиба мегирем ҳамина ҳосил. Агар боришот нағз шавад, ҳосил созай, агар боришот нағз нашавад, ҳосил камтар мегирем мо. Мардум ин гандум мекунанд, нухуд мекунанд, мусун мекунанд. Қади раҳ 2 метр байни ҳамин мо гуфтем, ки ягон ҳолати чӣ шидан, инҷа мошин мегузарад, садамаи нақлиётӣ, мо ба ӯдаи хумон намегирем. Соли 2024 ба нақша гирифта шудагӣ аст, ки аз тарафи ҳамин лоиҳа бунгоҳи тиббӣ аз навсозӣ карда ба истифода дода мешавад. Ба чи ҳам муроҷиат кардем, ҳамин бунгоҳи тиббии мо мечакад, болош мечакад.